Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Чанд рӯз бозе аст, ки анами ва ё столби шиносанд дарани роҳи ба самти Тутхолара. Намедонам, барои чӣ бошад. Касоне ки донед, агар ки дар ҳами комментариҳо нависед, ки барои чӣ ин қадар ино саросема ҳами столбикора шинонда буромада истоданд. Аз худи ҳамо қишлоқе шинонда буромадан ҳамин чизора. Тақрибан 3 рӯз шуд, намедонам, ё 4 рӯз шуд, ки ҳамин чиза насб карда буромада истоданд аз ҳудуди минтақа якум колхози Сомониён. Касе донад, дар комментария нависед, дӯсто.